дар дораи чорабинҳо бахшида ба истиқболи сазовори ҷашни 32-юмин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор фестивал озмонҳо баргузор гардида истоданд, ки миёни онҳо фестивал озмони ҷумҳуравии телевизионии эҷодиёти халқ Андалиб 2023 тафовуткунанда мебошад. Дар ин чорабинӣ беҳтарин ҳаваскорон аз рӯи номинатсияҳои гуногун ҳунари хишро манзури ҳакамон менамоянд. Фестивал озмони Андалиб 2023, ки дар ноҳияи Шуғнон бо баргузории ҳамоиши ҳунарҳои мардумӣ оғоз ёфт, шаҳодат аз эҳёи ҳунарҳои аҷдодии сокинони Шуғнон замин мебошад. Фестивал озмони эҷодиёти халқ Андалиб барои дастаҳои ҳаваскорони санъат як имтиҳони бузурги эҷодист. Дар ин озмон ҳунармандони санъат овозхонӣ, рақсӣ, навозандагӣ, сароидани суруди дастаҷамӣ, суруди анъанавӣ, бадеҳа, бофандагон, кандакорон, мураббофон ба халқ исобот медиҳанд. ҳаваскорони ноҳияи Шуғнон ба озмон бо тайёрии пухта омодаанд. ҳамаи 12 номгӯи номинатсияи озмонро дар сатҳи баланд тайёрӣ дидаанд. боварии комил дорем, ҳаваскорони ноҳияи Шуғнон баҳои ҳамаи хотирмонро хоҳам бурд. дар намоишгоҳ самараи меҳнати дастии сокинон, ки аз муоинаи бузу гӯсфанд омода гардидааст, манзур карда шуда, аз ҳунари волои бошандагони ин минтақа гувоҳӣ медиҳад. Фестивал озмонро аъзоёни хори умумии ҳаваскорони санъати ноҳия ҳусни оғоз бахшиданд. фестивал озмон ба хотири эҳё намудани ҳунарҳои қадимаи миллӣ, аз ҷумла пешкаши расму оини тӯи арӯсию домодии минтақаҳои кишвар, аллахонӣ, навозиш асбобҳои миллии мусиқӣ ва дигар суннатҳо ташкил гардида, иҷроиши шартҳои озмон аз ҷониби иштирокчиён бар аъло нишон дода шуда, ҳар як ҳаракату иҷрои он аз ҷониби ҳакамон баҳои баланд гирифтанд. Навозандагӣ ва сурудхонӣ аз шартҳои фестивал озмон ба ҳисоб рафта, довталабони ноҳияи Шуғнон тавонистанд ин шарти озмонро ба хубӣ иҷро намоянд. аз ҷониби ҳакамон ба санъати сурудхонӣ, навозандагӣ ва рақс иштирокдорон баҳои сазовор дода шуда, саҳначаи ҳаҷвии чорабиниро боз ҳам рангину гувору намуд. дар фарҷом ба иштирокчиёни фестивал озмони телевизионии эҷодиёти халқ Андалиб 2023 изҳори сипос баён карда шуда, ба маҳорат ва ҳунари иштирокчиён баҳои баланд дода, бо ифтихорномаву сипосномаҳо мукофотонида шуданд.